ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш эҷе. Дӯстони азиз, дар имзои навор 13 хона, замин ва квартираи фурӯш дорем. Бардони азиз, заминҳои арзон аста ва квартираҳо ва хонаҳои арзоне ки через WhatsApp имо роӣ кардам. арзоне бардони азиз, бепасред ка соҳибои хонахшон роӣ кардаган. видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментира нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. бардорон, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, квартира, ки мошини фурӯшӣ, дар номерои имо WhatsApp роӣ кунем. бардорин азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори мо дар имо то падилиса кунем ва бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якам квартираи фурӯшӣ. Якам квартираи фурӯшӣ мо бардорин азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт пеши посолствои Америкада қарор дорад. бардорин азиз, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 55 квадрати метрай, новостройка, доми навай. бардорин азиз, ремонти нав беҳтарин кардагай люкс. бардорин мохона ҳамаи шароити зиндагиро об, свет, пастилнаса, ремонти замонавӣ, кондитсионер, дута кондитсионер, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, қоидавия, термикс, оби гармош, ҳамаш қоидавӣ кардагай, абой, пабой, светомузика, лента, ҳамаш кангада. бардорин азиз, нархи ба хона бардон 470 000 сомона. бо кадоми харидори анихай гуфтагай, бо муомилаи хубам мекунем гуфтагай, арзони хубам мекунем, яъне ки бисёр арзон мекунам. рақамҳои ака дар рӯи экран нишона, номерои Россия ва номерои имо WhatsApp кор мекунад. кадомтон харидор бошед, метавонед маълумоти бештараш гирем. дӯстон, ногуфта намонад ки як бор такрор шавад. шумо агар ҳамин хел хона дорен, ё ки замин, квартира, мошин, ё ки ҳама ягон чизи дига бардорон, дар номерои имо WhatsApp роӣ кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. дастгиритон нахел фаромӯш накунед, як лайк гузорем ва дар комментар нависем ки чӣ хел хона, замин дар коре. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем. бардорон, мо бошад наворо давом медиҳем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. дуюм замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Дағара, дар деҳаи Шабрӣ. ҳамин хел маълумот аз роҳи Калонда наздик, пеши роҳи Калонда қарор дорад. дар наздикиш об, ҳастаи свет, ҳастаи ҳамсояҳо гирда шуда зиндагӣ кардесиянд. ҳаминҷа пури хона ӯзамо зиндагӣ кардесиянд. бардорин азиз, ҷои хона ҷои ҳамвор кардагай, фундаментиш рехтагай, фундамент дарозиш 14 метр, дурумуш 7 ба 5, баландии фундамент 1 метр баланд рехтагай, тайёра барои хона карда. бардорин азиз, нархаш дӯстон дар 8 сотих замин 30 000 сомона. бо арзонам мешавад, муомила мекунем гуфтагай. рақамҳои акаи Тоҷикистон рақамошон ҳаста ва рақамҳои Россияшон имо ҳастан дорад. кадомтон агар харидани бошем, бо арзонам мекунем гуфтагай. марҳамат, метавонед маълумоти бештарша занг зада ё ки дар имошон нависен, дигар маълумотша пурсем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшии навбатӣ мо бардорин азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Тангой. бардорин азиз, ҳамин маълумот 4 сотих замина 3 дар хона кардагай, 3 дари хонааш ҷои ремонтуш кардагӣ тайёрай, 2 дари дигар хона дорад ва иш ремонтуш нопурай, 5 дар хона ба фирм ҳастай. бардорин азиз, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаша дорад. хона ремонти замонавӣ кардагиай, гирди хона маҳкама, дарвоза дагиай, дарахтои мевадиҳанда, оби гарм ҳамаш ҳаста, оби хунук қоидавӣ кардагай. бардорин азиз, яъне ки 4 сотих заминай. нархаш 180 000 сомона. бо кадоми харидори анихай, бо арзона муомилаи хубам мекунем гуфтагай. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия имо WhatsApp дорам кор мекунам. бардорин азиз, хона барои зиндагӣ карда ҳамаи шароитош муҳайёй, бе ягон камбудиай, ҳамин кастумта мегирем ё зиндагӣ мекунем. бардорин азиз, марҳамат, метавонед маълумоти бештарша аз ҳамин рақамҳо гирем. чорум замини фурӯшӣ. чорум замини фурӯшӣ мо бардорин азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар деҳаи райони Кӯйбешов. бардорин ҳамин хел маълумот 5 сотих заминай, дарахтҳои мевадиҳанда, шинондагия, яъне ки боғай, метавонед ки хона ҳам кунед дар инҷа. гирдивана шуда об ҳаста, яъне ки уже зиндагӣ кардесиянд, метавонед хона кунед, метавонед боғ, ҳамин хел иста 5 сотих замина. бардорин азиз, нархаш 60 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтагай, бо арзонам мекунем ва муомилаи варианти алишиам дорад. ягон вариант дошта бошад, метавонед дар ҳамин рақамҳо пешниҳод кунед. марҳамат. мегзарем бардорин азиз ба 50 квартираи фурӯшӣ. 50 квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши цирк қарор дорад. бардорин азиз,
Якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 37 квадратный метр бардони азиз, об, свет, ремонти замонавӣ кардагиай. Квартира дар наздики супермаркети Сафар қарор дорад бардони, дар қарибиш мактаб, садиқ, яъне ки масҷид ҳамаш ҳастай, бе ягон камбудия метавонед ки бароҳат зиндагӣ кунед. нархаш 250 000 сомон бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем, гуфтагай муомилам мекунем. рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо метавонед бардор занг зада маълумоти бештарша гирем. дӯстон бошад наворро давом медем. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона дареғ надорем. дӯстон азизам, я лайки бепул амонен. чӣ хонае ки дар кора якон замин ёки квартира дар комментария нависем. мо кӯшиш мекунем ки ба шумо дар наводҳои оянда пешкаштон кунем. мегзарем бардорон ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёвон. дӯстони азиз, дар ҷамоати бешблок. ҳамихи бешблока бардони ҳамихи маълумот бахшиш 7 сотиқ заминай бо яъне ки барои хона кардан тайёрай гуфтагия, яъне ки инҷода ҳуҷҷатош ҳастай метавонед ки хона кунем. дӯстони азиз, хайхтон чӣ хел десен дар инҷа уже ҳамсоёшам уже зиндагӣ кардаест. бардони азиз, нархаш 40 000 сомон бо кадоми харидори аниқай гуфтагия, бо арзонам мекунем. яъне ки баъд мошин катям алиш мешуд. агар мошин дошта бошед метавонед қатъи суми ҳами алиш кунем гуфтагия соҳибош. марҳамат метавонед вариантотро пешниҳод кунед ёки маълумоти бештарша гирем. мегзарем бардорни азиз ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе, исмоили сомонӣ, кӯчаи мирсаид миршакар. бардорни азиз, мирсаид миршакар, ҳамихи кӯча, хонаи 21 б, ҳамихи маълумот чӣ кардаган бардорни азиз. хай дигар маълумотшам мегирем, яъне ки сентрда қариба гуфтагиай. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, доми детажа бардорни азиз, 30 квадратный метрай, об светаш ҳастай, об свети гарм дорад. ремонти беҳтарин кардагай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидавия гуфтагай, ҳамаш шароити зиндагиро дорад, медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш дӯстони азиз 190 000 сомон бо арзонам мешавад, муомила мекунем гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо замини фурӯшӣ ёки хона ёки квартира ёки мошини фурӯшӣ ё ягон чизи дигар агар дошта бошем фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номери имо WhatsApp бардорон роӣ кунед. мо дар рӯи оянда пешкаши харидорон мекунем, яъне ки рекламаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз як дигар хонаи заминӣ дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. хонае ки ремонт кардагиай, ҳамаш қоидавиай, яъне ки маълумоти пурраша нагуфтем бардорни азиз, кадом деҳай, кадом районай, узури зиёд. агар кадомтон харидор бошен метавонед маълумоти зиёдтарша гиред. шаҳри ваҳдат гуфтагиам 6 сотиқ замина дар хона кардагӣ тайёрай, дар хонаш тайёрай бардор ремонт кардагиай, об светаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, яъне ки гирдаш маҳкамай, як дурундам уже замиништам, яъне ки соза метавонед ки ягон чи корем барои карточка, барои ягон кишти зор ягон чи кардан мешавад. нархаш барадон 180 000 сомон бо арзонам мешавад гуфтагиай. ҳоҷатхона баняшам ремонт кардагиай, хона тайёрай барои зиндагӣ кардан. марҳамат, кадомтон харидор бошед метавонед маълумоти пурраша гирем. наҳам хонаи фурӯшӣ. наҳам хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе. ҳамин хонае ки мебинед уже дар шоҳмансур уже дохил шудагиай. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона дохтагиай, яъне ки як сохтмош нопуррай бардони азиз. хона детажа проект кашидагиай, якум этажаш уже бардоштагиай, дуюм этажаша уже монолитша рехтагиан, яъне ки уже метавонед ки дуюм этажашам бардорен. сохтмонаш нопуррай, ошхона, ҳоҷатхонашам яъне ки ҳастай, фақат инҷа ипарда веремика хонам дохтагиам бардони азиз. об светаш гузарондагиай аниқ, яъне ки светшам гузарондагиай гуфтагиай соҳибош. нархаш барадон 180 000 сомон бо арзонам мешавад. хона бо ғушти пухта бардоштагиай. метавонед агар кадомтон харидор бошед маълумоти бештарша аями рақамҳо гирем. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад як дигар дар ноҳияи ёвон. бардони азиз, хонае ки уже тайёра деҳаи чилӣ, ноҳияи ёвон деҳаи чилӣ, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагиай, об светаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳастай барои зиндагӣ кардан. хона тайёрай.
дигар маълумоти бештарша бо телефон метавонем гуфтага бардони азиз нархаш 170 000 сомона бо арзон ҳам мешавад ва варианти алишӣ ҳам дорад ба ягон чи адмен мешавад гуфтага номаълум бо чӣ хай варианти хона пешниҳод ягон квартира кати алиш мекунем мошин кати рақамошон дар рӯи экрани шумо занг задам маълумоти худтона пешниҳод кунем ёки вариантитона пешниҳод кунем. 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш. маълумоти параш номаи сай дӯстони азиз 5 сотиқ заминай 3 дар хона кардага хонаро уже бо асмои блок бардоштаган сохтмонош нопрай бардони азиз яъне ки кричаш ночаспондай гирдшам ҳуяй бардони азиз 5 сотиқ заминай 3 дар хона кардагай ами ҳамомшам ҳуҷҷатхоша дар дурмуш кардагиан яъне проектшам тайёрай нархаш 55 000 сомонай бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзонам мешава камтар дига маълумоти бештарша бо телефон гуфтага бардорон марҳамат метавонем занг занем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад яктага дар ноҳияи Данғарай ки хонае ки тайёрай 8 сотиқ заминай 5 дар хона кардагай бардони азиз 5 хонаш даи парай бо даи парам хонаҳои калон ба уҷо фундаментош рехтагиай яъне ки бо дар пишти хона мағозачаи магазинчаи майдакам кардагай бардони азиз хона барои ҳамаи шароитош тайёрай гуфтага соҳибуш яъне ки ошхона ҳуҷҷатхона ҳамом ремонт дорад бардони азиз об светчам ҳаста яъне ки маълумот бештарша метавонем бо телефон гирем. нархи хона 120 000 сомона бо кадоми харидори аниқай наличи сумкати бо муомила мешава гуфтага бо арзонам мекунем гуфтага рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештарша метавонем гирем. 13 хонаи фурӯшӣ. 13 хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қызилқалъа бардони азиз 8 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёрай об свет ошхона ҳуҷҷатхона ҳамом баня кухни калидор ҳамаш ҳастай гуфтага 4 тарафи хона бо семенблок маҳкамай дарахтои мевадиҳандам шинотагай ҷош нағзай гуфтага об ҳастай нархаш барадон 140 000 сомона бо арзонам мешава гуфтага даврозаи нав задагиай кадомтон харидор бошед маълумоти бештарша метавонем гирем дӯстони азиз. ин буд 13 хонаҳои фурӯшии мо. дар комментария нависед ки кадом хона шумо агар дар кор бошад ки замин квартира мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкашон кунем хонаҳои фурӯштона дар номарои имо ватсап роӣ кунем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.